дарёи Панҷ яке аз пуриқтидортарин ва пуртуғёнтарин дарёҳои минтақа ба ҳисоб меравад. ин дарёи азим ки аз перяхҳои баландкӯҳи Бадахшон сарчашма гирифта аз миёни водиҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷорӣ мешавад, дар тамоми фаслҳои сол хусусияти хатарзо дорад. аммо дар мавсими баҳору тобистон вақте ки обшавии перяхҳо бо суръат ҷараён мегирад ва ҳаҷми об афзоиш меёбад, сатҳи дарё низ боло рафта хатари он бештар эҳсос мешавад. баланд шудани сатҳи оби дарёи Панҷ метавонад сабаби сар задани офатҳои табиӣ аз ҷумла сел, ярч, сангрезӣ, шуста шудани соҳилҳо ва осеб дидани қитъаҳои алоҳидаи роҳи байналмилалӣ гардад. ин гуна ҳолатҳо махсусан дар минтақаҳои Кӯҳистон ки хусусияти геологии он мураккаб аст, бештар ба мушоҳида мерасанд. аз ҳамин ҷост ки вазъи воқеи дарёи Панҷ ҳамеша таҳти назорати доимии мақомоти дахлдор қарор дорад. дар баъзе қитъаҳои ин масир ки роҳ аз канори дарё мегузарад, фарқи баландии шоҳроҳ аз сатҳи об аз 15 то 40 метрро ташкил медиҳад. ин рақамҳо худ аз худ аз хатарнок будани минтақа дарак медиҳанд. ҳар қадар сатҳи об баланд шавад, ҳамон андоза эҳтимоли вайроншавии соҳил, сар задани селу сангрезӣ ва маҳдуд гардидани ҳаракат дар баъзе қитъаҳои роҳ бештар мешавад. дарёи Панҷ як нерӯи азими табиат аст ки вобаста ба тағйирёбии иқлим ва шароити обу ҳаво метавонад дар як муддати кӯтоҳ вазъияти худро дигар кунад. баъзан дар чанд соат баланд шудани сатҳи об барои тағйир ёфтани вазъиро кофӣ аст. аз ҳамин сабаб ҳангоми ҳаракат дар чунин масир ҳар як ронанда бояд вазъияти воқеиро дуруст арзёбӣ намояд ва эҳтимоли ба вуҷуд омадани хатарро ҳамеша дар назар дошта бошад. махсусан барои ронандагони нақлиёти мусофирбар ва боркаш чунин роҳҳо масъулияти бештарро талаб мекунанд. интихоби суръати бехатар, риояи фосилаи байни воситаҳои нақлиёт, худдорӣ аз пешгузариҳои хатарнок ва иҷрои ҳатмии аломатҳои роҳ дар чунин минтақаҳо аҳамияти ҳаётӣ доранд. дар роҳҳои кӯҳӣ таҷриба ва ҳушёрӣ аз суръат арзишмандтаранд, зеро дар чунин шароит ҳатто як иштибоҳи хурд метавонад оқибати сангин дошта бошад. ҳар ронандае ки ба ин масир мебарояд, бояд як ҳақиқати оддиро ҳамеша дар хотир дошта бошад. дар анҷоми ҳар сафар касоне ҳастанд ки бо умед интизори бозгашти ӯянд. дар хона падару модар, ҳамсар, фарзандон ва наздикон бо чашми интизор роҳи азизони худро мепоянд. барои мусофирон низ ҳар сафари бехатар маънои расидан ба оғӯши хонавода ва идомаи зиндагии осоиштаро дорад. аз ин рӯ ҳангоми ҳаракат дар чунин роҳҳои кӯҳӣ ҳеҷ шитобе набояд аз масъулият болотар гузошта шавад. аз ҳамаи ронандаҳо хоҳиши онро дорем ки имрӯзҳо обхезӣ ҳаст ва дар ин шоҳроҳ хатари бисёр аст. дара бо суръати зиёд ҳаракат накунанд, ҷони худ ва наздиконашонро дар хатар намонанд. табиатро тағйир додан аз имкони инсон берун аст, аммо бо масъулият ва эҳтиёткорӣ метавон хатари онро коҳиш дод. аз ин рӯ баланд шудани сатҳи оби дарёи Панҷ бояд барои ҳар як иштирокчии ҳаракат ҳамчун ҳушдори ҷиддӣ қабул карда шавад. пешгирии хатар ҳамеша аз бартараф намудани оқибатҳои он осонтар аст. вақте сухан дар бораи ҳифзи ҷони инсон меравад, ҳеҷ гуна шитоб арзиш надорад. сафари бехатар аз эҳтиёткорӣ оғоз мешавад ва бо масъулияти ҳар як ронанда анҷом меёбад. шаҳзод Раҷабзода, маъруфи Абдулло, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ахбор.